ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро бо тозатарин хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем аз телевизиони Тоҷикистон. 4 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои масъули мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва вазорати корҳои хориҷӣ таъин шуданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. мутобиқи моддаи 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ Мирзадо Зариф ва Зоҳидзода Даврон аз вазифаи муовинҳои раиси вилояти Суғд бо сабаби гузаштан ба кори дигар озод шуда, Қосимӣ Файзулло, Ҷуразода Ҷамшед ва Исмоилзода Зуфар муовинони раиси вилояти Суғд таъин гардиданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раисони нави шаҳру ноҳияҳои Конибодом, Бустон, Гулистон, Шаҳристон, Айнӣ ва Зафарободи вилояти Суғд аз ҳисоби мутахассисони ҷавони варзида таъин карда шуданд. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Имомӣ Содиқ Ашурбойзода сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия таъин гардид. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба кору хизмати содиқонаю софдилона ба давлат ва мардуми Тоҷикистон, ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар арсаи ҷаҳонӣ, вусъат бахшидани корҳои ободонию созандагӣ, дастгирии ҳамаҷонибаи соҳибкорӣ, бахусус соҳибкории истеҳсолӣ, афзун намудани ҳаҷми истеҳсолоти ватанӣ аз коркарди саноатии маҳсулоти кишоварзӣ, зиёд намудани иқтидори содиротии кишвар, фаровон муҳайё намудани ҷойҳои навикорӣ, бунёду навсозии роҳу коммуникатсия, муассисаҳои тиббию таълимӣ ва томактабӣ ҳидоят намуданд. дар фароварди суҳбат пешвои миллат таъкид намуданд ки дар муомила бо мардум фарҳанги баланди муошират ва одобу ахлоқи намунавӣ дошта бошанд. таваҷҷӯҳи шуморо бинандаҳои азиз ба фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарорҳои ҳукумати мамлакат ҷалб менамоем. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе озод намудани Одиназода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Одиназода Мирзо Ҷалил аз вазифаи судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро пас мезанад озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод намудани Тухтасунзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Тухтасунзода Абдусалом бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод намудани Ҳошимзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. ҳошимзода Раъно Ҳошим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Бустони вилояти Суғд озод намудани Ғаффорзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ғаффорзода Нигорахон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Бустони вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи Айнии вилояти Суғд озод намудани Муродзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Муродзода Муқимқаюм бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи Айнии вилояти Суғд озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд озод намудани
акрамзода. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам: акрамзода баҳодур исмоил бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи шаҳристони вилояти суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси ноҳияи зафарободи вилояти суғд озод намудани исмоилзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам: исмоилзода Зуфар Муртазохон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси ноҳияи зафарободи вилояти суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Ҷуразода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷуразода Ҷамшед Ҳабибулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани имомӣ. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад имомӣ Содиқ Ашурбойзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 4 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Нуруллозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Нуруллозода Фирӯза бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия таъин намудани имомӣ мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам: имомӣ Содиқ Ашурбойзода сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркия таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Конибодоми вилояти суғд таъин намудани Зоҳидзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Зоҳидзода Даврони Абдуқодир иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Конибодоми вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бустони вилояти суғд таъин намудани Нуруллозода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Нуруллозода Фирӯза иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бустони вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти суғд таъин намудани Пулодзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Пулодзода Илҳом Пулод иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси ноҳияи айнии вилояти суғд таъин намудани Раҳимзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Раҳимзода Рӯзибой раиси ноҳияи айнии вилояти суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025.
фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳристони вилояти суғд таъин намудани ғафурзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам ғафурзода рабим иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи шаҳристони вилояти суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи зафарободи вилояти суғд таъин намудани муродзода мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам муродзода муқим қаюм иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи зафарободи вилояти суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 4 январи соли 2025.